Салом алейкум, дӯстони азиз. И чумошне, ки дар рӯи экран дидесен, отпущенный да. Имрӯз 4,5 миллион зани тоҷика фалон кард. Хоинай. Одаме, ки зани тоҷика ҳақорат мекунад, ман гуфта будам, и бо мегӯм. Ватан ин модар аст. Модар ватан аст. Зани ман хоҳари якта шумо аст, бародарои азиз, ҳамватанони азиз. Модари ман хоҳару апа якта дигар мешавад. Бас кунед коротона. И такариш риши на дар ислом, на дар демократия, дар ягон ҷо рост намеяд. Нигоҳш кунед, ҷавоно аи такариш чӣ ибрат мегирифта бошанд? Такариш ман нигоҳ дорам, ки ҳама занг зада ахвачи кесай. Як козёл одам буда, ранги Иқболи чумо. Ира ман ҳар рӯз видеош мекунам, иран аз Ютуб дафш мекунам. Ку дидесам, ку ягон кас ку занг мезана ай пишти нами козёл барои гапе, ки зад, гуфт, ки занта фалон мекунам. Инами козёл ришамондагиай ман метавонам бимонам, но ҷавоно чӣ ибрат мегирифта бошанд? Метарсанд кӯдако. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, мо метарсем аи такарише, ки кӯдакомонро бигирем, берем, бубуроем. Қадди ранги қадди Иқболи чумо ай, ранги чумо аст. Ами чумо чӣ хеле аст, анаму хел аст. Рагардии, гапзании и чумо гузарондагӣ ай. Но дӯстон, як чиро аётон наброрем: гапҳое, ки зад, и бояд ба ақибаш ҷавоб диҳад. Мефаҳмед? Нами одам ба ақибаш ҷавоб медиҳад. Ташаккури зиёд, дӯстони азиз. Ман айриши нами недовольный, айриши нами одам ман недовольный ҳастам. Дар ягон ҷо рост намеяд, дар ягон ҷо. Ташаккури зиёд. Комментариҳои худтонро бинависен, но мо пеш мерем, дӯстони азиз. Насиб боша, имрӯз камтара как ман бояд успокоить шам. Пага барои Италия, барои кабири криса гап мезанем, эфир дорем. Ман бояд имрӯз буромадам, уже ҳаштум стакан кофе аст. Ира ман ҳар рӯз чумари чӣ мекунам. Хоини якум кабири крис аст, барое ки гуфта буд, ки ман зани тоҷика аввал кардагиам и дальше мекунам. Ва дуюм анами одама, анами такарише, ки дар рӯи экран дидесен, я бурома гуфт, ки зани миллати тоҷика фалон мекунам. Ва сеюм Иқболи чумоай, чорум Ҳусейн Ашурай ва ғайрао. Зинда бошед, дӯстони азиз. Ё моро шикаст дода наметавонанд. Дастгирӣ кунед, дӯстони азиз. Ира ман фарзанди модараш мегуфтм, хато кардам. Як чорт одам будай, фақат ба пеш.